Салом, мо мегузарем ба қисми навбатии дарси математика ва дар ин дарс гуфта шудааст, ки ҳисоб кунед. Ин ифодаро бояд мо чӣ кор кунем? Ҳисоб мекунем. Ва чуноне ки мебинед, дар ин ҷо решаҳо дода шудаанд ва мо медонем, ки решаҳоро бояд чӣ гуна нависем? Ба зарфшавандаҳояшон одатан ҷудо кунем. Масалан, агар 32-ро ба зарфшавандаҳояш ҷудо карем, ин мешавад 16 зарби 2. Ба ин баробар, агар аз 16 реша гирем, агар ин мешавад 4 ва 2 дар реша мемонад, чунки аз 2 мо реша гирифта наметавонем. Аз 16 метавонем гирифта ва аз 4 низ агар дар реша мешуд, мо мегирифтем реша, ин мешуд баробари 2. Яъне ки 2 зарби 2 ин баробари 4 мебошад. Барои ҳамин мо аз 4 гирифта метавонем реша. Хуб, мегузарем ба ин машқ. Агар 125 бошад, агар 125-ро мо метавонем нависем ба тарзи 25 зарби 5. Хуб, 25 зарби 5. Чами 20-ро низ чӣ кор мекунем? Мо нависта метавонем ба монанди 5 зарби 4. Хуб, ва дар ин ҷо бошад, агар решаи 5 аст, биёд ман сурхашро гирам, ва сурхаш бисёр маълум аст. Хуб, баробар аз ин ҷо сар мекунем. Метавонем ин решаҳоро ба монанди чунин тарз нависем, яъне ки решаи 25 ба решаи алоҳида нависем. Агар дар ин ҷо 5 мемонад низ ва ҷамъи яъне ки решаи 5 зарби решаи 4. Мо ба решаҳои алоҳида инҳоро нависта метавонем, ин решаи умумиро. Ва дар ин ҷо мемонад решаи 5. Барои чӣ? Барои оне ки агар бинед, дар ин ҷо чӣ мемонад? Дар ин ҷо ҳаст решаи 5 ва решаи 5 ин зарфшавандаи умумӣ мебошад барои решаи 25 ва решаи 4. Зарфшавандаи умумиро агар аз қавс барорем, ин решаи 5 мешавад. Дар қавс мемонад решаи 25, решаи 25 ҷамъи решаи 4. Хуб, тақсими ин ҳамаш решаи 5. Баробар решаи 5 бо решаи 5 ихтисор мегардад ва мемонад решаи 25. Агар аз решаи 25 мо реша гирем, агар ин мешавад 5, аз решаи 4 ин мешавад 2. Ва ин баробар мешавад 7. Ва ҷавоби Д-ро чӣ кор мекунем? Интихоб мекунем. Мегузарем ба машқи дигар. Дар ин ҷо решаи 192 ва решаи 48 дода шудааст. Мо бояд чӣ кор кунем? Ба зарфшавандаҳояш ҷудо кунем. Масалан, дар ин ҷо оварда шудааст решаи 3. Бояд мо 192-ро ба як зарфшавандааш 3 ва зарфшавандаи дигараш 9 бояд ёбем, ки чанд мешавад. Агар чандро ба чанд зарб занем, яъне ки чандро ба 3 зарб занем, 192 мешавад. Агар 192-ро ба 3 тақсим кунем, чандтагӣ мерасад? 4 ва 8 мерасад. Не, 4 ва 8 намерасад, яъне ки 6 мешавад. Дар ин ҷо 18 мешавад. 1, 2, 4, яъне ки 64 мерасад. Хуб, дар ин ҷо мо метавонем нависем 64 зарби 3, яъне ки 64 зарби 3 ин мешавад 192. Минуси дар ин ҷо метавонем нависта 16 зарби 3 низ мешавад 48. Тақсими 2 зарби решаи 3 баробар. Хуб, мо ба решаҳои алоҳида менависем, яъне ки решаи 3 зарби решаи 64 минуси решаи 3 зарби решаи 16 ва тақсими 2 зарби решаи 3 баробар. Хуб, решаи 3 дар ин ҷо зарфшавандаи умумӣ аст. Аз қавс мебарорем. Решаи 3 решаи 64 мемонад ва тарҳи решаи 16 дар қавс. Хуб, 2 зарби решаи 3 мешавад. Дар ин ҷо баробар решаи 3 бо решаи 3 ихтисор мегардад ва дар ин ҷо мемонад решаи 64. Аз решаи 64 агар реша гирем, ин мешавад 8 ва аз 16 агар реша гирем, ин мешавад 4. Тақсими 2 мемонад. Яъне ки 2 дар ин ҷо ҳаст, 2 ихтисор нашуда буд. 8 минуси 4 ин мешавад 4. Тақсими 2 ин мешавад 2. Хуб, дар ин ҷо ҷавоби Д-ро дар машқи 62 интихоб мекунем. Мегузарем ба машқи 63 ва дар ин ҷо бояд бошад, агар 605-ро бо 5 тақсим кунем, ин чандтагӣ мерасад? Агар тақсим кунем, агар 121 мерасад, чунки 5 зарби 100 ин мешавад 500 ва 21 зарби 100 ин мешавад 105. 500 ҷамъи 105 мешавад 605. Хуб,
дар инҷо менависем 5 зарби 121 тарҳи 5 зарби 9. хуб, чунки 5 кардо 9 мешавад 45. хуб, тақсими 2 решаи 5 баробар. хуб, решаи 5-ро биёед аз қавс барорем, чунки зарфшавандаи умумӣ аст. Дар қавс мемонад решаи 121 тарҳи решаи 9. ва ин тақсим мешавад ба 2 решаи 5. решаи 5 ихтисор мегардад баробар аз решаи 121 мемонад 11, чунки 11 кара 11 ин 121 аст. Аз 9 боштагар мемонад 3 тақсими 2. 11 тарҳи 3 ин мешавад 8. 8 тақсими 2 ин мешавад чанд? Тақсими 2 мешавад 4. ва ҷавоби C-ро дар машқи 63 интихоб мекунем. мегузарем ба машқи 64 ва дар ин ҷо бошудагар чунин решаҳо дода шудаанд. мо решаи 8-ро метавонем нависем ба монанди 2 зарби 4 ҷамъи 3 зарби 4, яъне ки 3 зарби 4 12 мешавад. тақсими решаи 2 ҷамъи решаи 3 баробар. хуб, мебинед ки дар ин ҷо решаи 4 ин зарфшавандаи умумӣ аст. Аз қавс мебарорем ва дар дорuni қавс мемонад решаи 2 ҷамъи решаи 3 ва тақсими ҳамаш мешавад решаи 2 ҷамъи решаи 3 ва ин қавс бо ин махраҷ ихтисор мегардад, мемонад решаи 4. агар реша аз 4 гирем агар ин мешавад 2 ва ҷавоби C-ро дар машқи 64 чикор мекунем? Интихоб мекунем. мегузарем ба машқи 65. решаи 63 дода шудааст ба мо ва решаи 63-ро метавонем нависем ба мисли решаи 7 зарби 9 тарҳи яъне ки 9 яъне ки 5 биёед зарби 9 кунем ва дар ин ҷо мебинед ки ба мо решаи 9 ин зарфшавандаи умумӣ ҳаст ва решаи 9-ро агар мо барорем аз қавс, дар қавс мемонад решаи 7 тарҳи решаи 5. хуб, дар махраҷ бошудагар решаи 7 тарҳи решаи 5 мемонад, яъне ки ин қавс бо махраҷ ихтисор мегардад ва дар мо мемонад танҳо решаи 9 ва аз решаи 9 мебарояд 3 ва ҷавоби B-ро чӣ кор мекунем? Дар машқи 65 интихоб мекунем. хуб, мегузарем ба машқи 66. дар ин ҷо бошудагар 112 аст. агар 112-ро ба зарфшавандаҳояш ҷудо кунем, яъне ки ба 7 و 6 бояд 96-ро ба 6, 112-ро ба 7 чандро ба 7 зарб занем ки 112 шавад. ин 16 мешавад. 16-ро агар ба 7 зарб занем 7 кара 6 42 мешавад. 4 дарёд ва 7 кара 1 7 қатъи 4 мешавад 112. хуб, мо бояд чандро зарб занем? 16-ро 16 зарби 7 плюси аз 96 бошудагар чанд мебарояд? Аз 96 низ 16 мебарояд. 16 зарби 6 мешавад 96 ва дар ин ҷо мемонад 7 ҷамъи решаи 6. хуб, мо мебинем ки решаи 16 ин зарфшавандаи умумӣ ҳаст. барои ҳамин аз қавс мебарорем, мемонад решаи 7 ҷамъи решаи 6 дар қавс. тақсим мешавад решаи 7 ҷамъи решаи 6 ва қавс бо махраҷ ихтисор мегардад. дар беруни қавс мемонад дар ҷавоб решаи 16 ва мо аз ин реша мегирем, ин мешавад 4 ва ҷавоби C-ро дар машқи 66 интихоб мекунем. мегузарем ба машқи 67. дар ин ҷо мебинед ки тамоман мисоли дигар дода шудааст, яъне ки реша бо реша. ин реша аст бо решаи майдатар ҳаст аз 7. мо чӣ хеле ки бояд ин машқро чӣ кор кунем? иҷро кунем. барои ҳал кардани ин машқ мо бояд аз чунин формула истифода барем, яъне ки формулаҳо ҳаст. дар дарси гузашта мо инро бо шумо гуфта будем. чунин формула дорем: а квадрат ҷамъу тарҳи 2аб ва ҷамъи б квадрат ин баробар мешавад ба а ҷамъу тарҳи б дар қавс ва квадрат. аз чунин формула истифода мебарем ва чӣ кор мекунем? ин мисолро мо ҳал мекунем. хуб, дар ин ҷо квадрат аст. хуб, бояд ин формуларо шумо аз ёд донед. хуб, якум ба назар мерасад ки бояд мо ба чунин ҳол, яъне ки биёрем ҳамин
решаҳоро ма чунин ҳол биёрем. Баъд аз он ба қавс гирем ва мана ин дуе ки ҳаст дар инҷо, дуе ки ҳаст дар инҷо, ҳамин дуро бо решаҳо чӣ кор кунем? Ихтисор кунем. хуб, метавонем ки навистамо 32-ро ба чанд ҷудо кунем мешавад, яъне ки ба 7 бошад. Агар бояд якташ 7 бошад. 32 минуси 7 ин мешавад 25. 25 ҷамъи 7 ин мешавад 32. 32-ро бо чунин тарз менависем 25 ҷамъи 7 ва дар инҷо мемонад 10 минуси решаи 7. бетағйир инро менависем ҷамъи ва дар инҷо низ 32-ро менависем ба монанди 25 ҷамъи 7 ва дар инҷо мемонад 10 ҷамъи 10 решаи 7. хуб, инҳо ҳамашон дар реша ҳастанд. баробар. хуб, агар мо 25-ро бо чунин тарз нависем, яъне ки 5 дар квадрат ва 10-ро нависем бо чунин тарз 2 зарби 5 решаи 7 ва 7-ро метавонем навистан ба монанди ҷамъи решаи 7 дар квадрат. яъне ки ҳозир мо 2-ро ба 5 зарб занем, ин 10 мешавад минуси 10 решаи 7, яъне ки мо 10 решаи 7-ро ҳосил мекунем ва агар решаи 7-ро ба квадрат бардорем, агар ин мешавад 7. аз ҷои ивазкунии ҷамъшавандаҳо ва таршавандаҳо ягон чӣ тағйир намеёбад, яъне ки ягон хатогӣ дар ин ҷо рӯй намедиҳад. барои ҳамин метавонем ки инҳоро бо чунин тарз нависем ва дар дуюм реша бошад, агар метавонем нависем 25 дар квадрат ҷамъи 2 зарби 5 решаи 7 ва ҷамъи решаи 7 дар квадрат. хуб, ин реша мешавад баробар. ва акнун мебинед ки мо тақрибан ба чунин тарз овардем, ба чунин тарзи формулавӣ ва мебинем ки аи мо ин ҳаст 5 ва беи мо ҳаст решаи 7. хуб, дар қавс бошад, агар мо ҳамин ададҳоро чӣ кор мекунем? Мегузорем. агар минус бошад, агар минус мегузорем, ҷамъ бошад, агар ҷамъ мегузорем. хуб, бинед ки ба ҷои а омадааст 5, ба ҷои тарҳ ҳаст, яъне ки дар инҷо тарҳ ҳаст. мана мебинед боз инро нависта истодаем, яъне ки тарҳ ҳаст, тарҳро мегузорем. ба б бошад, агар ин мешавад решаи 7 дар қавс. ин ҳамаш аст, ин ҳамаш дар қавс аст ва дар квадрат ҷамъи мешавад, яъне ки реша низ боз қавс кушода 5 мешавад ҷамъи. барое ки ҷамъ омадааст, ҷамъро мегузорем решаи 7 дар квадрат ва ана ҳамин квадрат бо реша ихтисор мегардад ва решаҳо аз байн мераванд. мемонад 5 минуси решаи 7 ҷамъи 5 плюси решаи 7 ва минуси решаи 7 бо плюси решаи 7 ихтисор мешаванд. мемонад 5 ҷамъи 5 ин мешавад 10. ва ҷавоби д-ро дар машқи 67 чӣ кор мекунем? интихоб мекунем. мегузарем ба машқи 68. дар машқи 68 низ чунин формуларо истифода мебарем. а квадрат ҷамъу тарҳи 2аб ва ҷамъи б квадрат ин баробар мешавад қавс кушода а ҷамъу тарҳи б дар квадрат, яъне ки ин формуларо аз ёд кунед. хуб, мо низ чӣ кор мекунем? менависем ҳамин решаҳоро ба мана ҳамин тарз овардан лозим аст. хуб, дар ин ҷо 5 дода шудааст. бояд мо 21-ро бо чунин тарз навистем ки яъне ки аз ҳамин 21 5 низ барояд. 21 минуси 5 ин мешавад 16, яъне ки метавонем 21-ро навистем 16 ҷамъи 5. хуб, метавонем нависта 16 ҷамъи 5 ва дар ин ҷо мемонад минуси 8 решаи 5. решаи умумиро менависем ҷамъи дар ин ҷо мешавад. хуб, ҷамъи биёд аз ин тараф нависем ҷамъи реша 21. 21-ро низ ба 16 ҷамъи 5 менависем. хуб, мемонад ҷамъи 8 решаи 5. хуб, решаи умумиро навистем баробар. хуб, мо 16-ро бо чунин тарз нависта метавонем 4 дар квадрат
ва минуси 8 5-ро 8 решаи 5-ро метавонем нависта. Ба минуси 2 зарби 4 ин мешавад 8 ва решаи 5-ро дар ин ҷо менависем ва 5-ро дар охир менависем. Ба реша мегирем, яъне ки 5 реша дар квадрат. Ва дар ин ҷо бошад ҷамъро мегузорем ва 16-ро низ мо дар 4 дар квадрат менависем ва дар ин ҷо бошад агар 8 решаи 5-ро менависем ба монанди 2 зарби 4 решаи 5, яъне ки 2 зарби 4 8 мешавад ва ҳаминро чӣ кор мекунем? Асари нав ҳосил мекунем ва мемонад ба мо ҷамъи решаи 5 дар квадрат, яъне ки решаи 5-ро дар квадрат бардорем бо ҳамин 5-и мана ҳамин ҷо будагиро чӣ кор мекунем? Ҳосил мекунем. Ин 5 аст. Хуб, 5-ри будагиро ҳосил мекунем. Баробар. хуб, ба ҳамин формула аллакай мо овардем. ва дар ин ҷо бошад агар а-и мо баробари 4 аст ва б-и мо баробари решаи 5 аст. хуб, дар ин ҷо мешавад реша дар қавс 4 тарҳи решаи 5 дар квадрат ва ҷамъи мешавад реша 4 ҷамъи решаи 5 дар квадрат. хуб, квадрат бо решаи ихтисор мегардад, чиқдр ки медонем, ва мемонад 4 минуси решаи 5 ҷамъи 4 плюси решаи 5. хуб, баробар решаи 5 бо решаи 5 ихтисор мегардад, чунки дар ин ҷо минус аст, дар ин ҷо бошад плюс. 4 ҷамъи 4 ин мешавад 8. ва ҷавоби С-ро дар машқи 68 чӣ кор мекунем? Интихоб мекунем. хуб, мегузарем ба машқи 69. дар ин ҷо низ мо чӣ кор бояд кунем? Бо чунин тарз нависем ин решаҳоро ва мебинед ки дар ин ҷо реша 16 ҷамъи 6 решаи 7 дода шудааст. Дар ин ҷо 7 аст, бояд мо 16 минуси 7 кунем ва 16 минуси 7 ин чанд мешавад? 9 мешавад. 9 ҷамъи 7 ин 16 мешавад, яъне ки обратно мо ин 16-ро мегирем ва дар реша низ мемонад 6 решаи 7. хуб, ин реша аст, ҷамъ мегардад. биёед аз ин тараф нависем, ҷамъ мегардад ба 9 ҷамъи 7 ин мешавад 16 минуси 6 решаи 7-ро низ аз ёд намебарорем. Баробар. хуб, мо метавонем нависта 9-ро ба монанди 3 дар квадрат ва 6 решаи 7-ро метавонем нависта 2 зарби 3 решаи 7 ва дар ин ҷо мемонад 7 ва 7-ро менависем ба монанди решаи 7 дар квадрат. ва агар квадрат бардорем решаи 7-ро ин мешавад 7. 7 ҷамъи 9 ин мешавад 16. боз ҳаминро чӣ кор мекунем? Ҳосил мекунем асари нав. вале ба мо ҳосил кардани ин чиз лозим нест. мо аллакай формуларо медонем. Мо бояд чӣ кор кунем? Ба як тарзи содда оварда ҷавобро ҳосил кунем. ҳамин аст мақсади мо. ҷамъи дар ин ҷо мешавад низ 3 дар квадрат ва дар ин ҷо ҳаст минуси 2 зарби 3 решаи 7 ва дар ин ҷо боштагар низ менависем решаи 7-ро дар квадрат. хуб, решаи 7 дар квадрат мешавад ва решаи умумиро мо менависем. баробар.